салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали Барстратегӣ. Вақтҳои охир оиди трансферҳои нави Барселона ва дастаро тарк намудани баъзе футболбозон хабарҳо хеле зиёданд. Аз ин рӯ дар видеои имрӯза ҳамаи онҳоро дар якҷоягӣ мухтасар бароятон маълумот медиҳем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо позаи онбошро гиред ки давомаш мошинӣ мегузарад. аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди Барстратегӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар Барселона қоидаи навро ҷорӣ карда истоданд ки мувофиқони ягон футболбоз бештар аз 10 миллион евро маош дошта наметавонад. ва ҳатто Роберт Левандовски омода аст ки ба хотири гузариш ба Барселона назар ба Бавария 3 баробар камтар маош дошта бошад. сармураббии даста Хави на танҳо орзу дорад, балки аз рӯбария талаб карда истодааст ки барояш 8 футболбози дигар барои проекти наваш заруриро ҳатман бо чӣ роҳе ки набошад ба имзо расонанд. хеле орзуи хуб, мо ҳамчунин орзуҳоро дорем, аммо то ҳол вазъи иқтисодии Барселона ягон зарра беҳтар нагардидааст. ҳамин тавр вобаста ба ин вазъ эҳтимолан бисёре аз орзуҳои Хави танҳо орзу боқӣ мемонанду халос. ба ҳар ҳол шумораи футболбозоне ки Хави онҳоро мехоҳад ҳозир ба навбат бароятон пешкаш мекунем. муҳофизатгарон Сезар Аспиликуэта, Маркос Алонсо ва Андрес Кристенсен аз дастаи Челси, Жуэл Кунде аз дастаи Севилья, ним муҳофизатгарон Франк Кесси аз Милан ва Бернардо Силва аз Манчестер Сити, ҳамлагарон Рафиня аз Лидс ва Роберт Левандовски аз Бавария. бо Франк Кесси ва Андрес Кристенсен аллакай қарордоди пешакӣ ба имзо расидааст, вале бо вуҷуди он ки онҳо ҳамчун агенти озод ба Барселона меоянд ба мисли Ферран Торрес дар зимистон, ба қайд гирифтани онҳо дар Ла Лига барои Барселона бисёр мушкил мегардад, чунки барои қайд кардани футболбозони нав дар Ла Лига бошгоҳ бояд ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда бо сохторҳои дахлдори Испания пешниҳод намоянд ки мувофиқи он Барселона фоидаи калон дидааст ва метавонад ки бозингарони навро ба даста ҷалб намояд. вале мо шумо медонем ки калимаи фоидаро Барселона кайҳо боз фаромӯш кардааст. ояндаи Сезар Аспиликуэта ва Маркос Алонсо номаълум боқӣ мемонад. ҳардуи футболбоз иброз намуданд ки мехоҳанд ба Испания баргарданд, вале шартномаашон бо Челси як соли дигар муҳлат дорад ва дастаи лондонӣ ҳеҷ гоҳ онҳоро ройгон аз даста ҷавоб намедиҳад. рақиби асосии Барса барои Жуэл Кунде Челси мебошад. Севилья барои муҳофизатгари калидиаш 70 миллион евро талаб дорад ва вобаста ба он ки Кунде ҳамагӣ 23 сол дорад, ҳамчун муҳофизатгари беҳтарини Ла Лига шинохта шудааст ва то соли 2024 шартнома дорад. Севилья пурра ҳаққи талаб кардани чунин маблағро дорад, аммо шубҳанок аст ки Барселона ақаллан нисфи ин маблағро пайдо карда тавонад. муҳофизатгари Манчестер Сити Бернардо Силва низ иброз намудааст ки мехоҳад ба Барселона гузарад, вале трансфери ӯ низ ба вазъи иқтисодии Барселона вобастагӣ дорад. Барселона барои ба даст овардани Силва бояд Френки де Йонгро фурӯшад. дастаи Лидс низ дар Премер Лигаи Англия боқӣ монд. барои ҳамин нархи Рафиняро онҳо ягон дирам кам намекунанд, яъне ки на камтар аз 55 миллион евро. Роберт Левандовски ситораи асосии проекти Хави низ як соли дигар шартномааш бо Бавария муҳлат дорад ва мюнхениҳо низ барои аз даст додани лидери дастаашон саросима нестанд. бо вуҷуди он ки Левандовски ошкоро дар расонаҳои хабарӣ гуфта истодааст ки намехоҳад дигар дар Мюнхен баромад кунад, Бавария то замони ивазкунандаи ӯро ба имзо расонидан намегузорад ки Роберт дастаро тарк намояд. Барселона низ бояд фурти 30 миллион евро нақд ва боз маблағҳои иловагӣ барои Бавария пайдо намояд, зеро Левандовски ба ғайр аз Барселона дигар бо ягон даста ҳоло оиди гузаришаш гуфтугӯ надорад. аз ҳамаи ин футболбозон Барселона фақат ба 3 футболбоз дар ҳақиқат дар мавсими оянда такя карда метавонад. якум Франк Кесси, дуюм Андрес Кристенсен ва сеюм Роберт Левандовски. фонди маоши футболбозони Барселона барои имсол 560 миллион евроро ташкил медиҳад ки ин аз Бавария 260 миллион евро ва аз Реал Мадрид бошад 160 миллион евро зиёдтар аст. аз ин рӯ дар Барселона тасмим гирифтанд ки бояд маоши тамоми футболбозонро дубора ихтисор намуда шартномаҳои мавҷударо иваз намоянд. шахсан Лапорта қоидаи нав ҷорӣ кардааст ки мувофиқи он ягон футболбози Барселона бештар аз 10 миллион евро дар як мавсим маош дошта наметавонад, новобаста аз оне ки ӯ ки аст, хоҳ язнаи Лапорта бошад, хоҳ хусурбачаи Хави. идеяи Лапорта аз он иборат аст ки маоши
маоши футболбозонро ба 3 табақа тақсим намояд. Лидерони даста аз 6 то 10 миллион евро маош, футболбозони миёна 4-5 миллион евро ва футболбозони ҷавон бошад 2-3 миллион евро. Ҳатто Роберт Левандовски дар бавара 24 миллион евро маош дорад. Омода аст ки ба хотири Барселона 3 баробар маошашро кам намуда шартномаи 3 сола бо маоши 9 миллион евро дар як мавсим ба имзо расонад. Мушкилои Барселона рӯз то рӯз зиёд шуда истоданду кам не. Агентҳои гави 17 сола ба сиёсати пешгирифтаи Барселона розӣ нестанд ва ба фикри онҳо гави набояд назар ба футболбозони нави Барселона ба мисли Франк Кесси маоши камтар дошта бошанд, чунки гави аллакай исбот кардааст ки дар оянда метавонад солҳо яке аз футболбозони калидии Барселона гардад. Ҳастанд футболбозони захиравие ки розияни ягон дақиқа дар мавсими оянда бозӣ накарда дар хона пачка евроҳоро резин намуда ёнбош кунанд. Капитанҳои даста Серхио Бускетс, Жерар Пике ва Жорди Алба иброз намуданд ки онҳо ба Барселона эҳтироми калон доранд, вале чаро онҳо бояд маоши худро кам намоянд, дар ҳоле ки Барселона исторҳои ҷаҳонӣ ба мисли Левандовскию дигару кӯшиши ба Барса оварданро доранд ки маоши онҳо низ хеле гаронанд. Хулосаи гап дӯстон, то оғози мавсими оянда дар Барселона гапу чапу ҷанҷолу шапошап хеле дуру дароз давом мекунад. Шумо бошед оиди вазъи даста ва ояндаи он фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.